ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан, мардуми сарбаланд тоҷик. Дӯстон, ака имрӯз бинед кадом хонаҳо ва аз кадом нуқтаҳо ман имрӯз ба шумо пешкаш кардагем. Аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Хуҷанд, аз Бохтар, Кулоб ва дигар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам бардоро. Аз Душанбе квартира ва хонаҳои коробка ҳаст бардоро. Мақсад тамошо кунед. Агар видео маъқултон шава, як донаи лайкчара бизанед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. Пешаи гуфтамон бардоро, хона бошин, замин, чизе ки ҳаст барои савдо кардан, барои фурӯхтан, метавонед ки ба рақамҳои мо муроҷиат кунед. Дар норҳои баъдӣ мисли ҳамин инсоно мегирам, эълонш мекунам. Тамошо кунед навора. Мегзерем ба эълони яками имрӯзамон. Эълони якамон чие дӯстон? Хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, хонаи заминӣ. Камент зиёд шид бардоро аз ғариб ва аз худи ҳам ҷумҳурӣ он гуфтан ака илоҷ боша хонаи заминӣ. Хуб, гап нест бардоро. Дар ноҳияи Шоҳ Мансур аст, айни ҳол иборат аз 3 ҳуҷра ва 2 сотиқ замин дорад. ҳолати хонара 300 хатон баҳо будем. Ака ба ҳисоби коробка аст, айни ҳол дӯстон. Адрес дар Шоҳ Мансур, Қаратегинский мега. 3 кӯча болотар, 500-600 метр айканечкаи автобусои 20 хеле фарқ мекунад дӯстон. Иборат аз 3 ҳуҷра 2 сотиқ замин, гирдонаш маҳкам кардаги дарозучаи мошини загия бардоро 350 000 нархи хонара гуфтестан. Боз мамила рақамҳое ки охираш 29-29 аст, дӯстон шумо дидестен. Метавонед ки дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp ва ҳамдастиш занг бизанем. ба эълони дим мегзарем дӯстон. эълони димон чие? Квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Бардораи хуҷандӣ агар ҳамҷа бошен, дастора бардорен дар комментария яне. Хуб, дар 33 микрорайон дар назди парк хона айни ҳол қарор дорад. Иборат аз 2 ҳуҷра ва дар 4 ошиёна бардоро. Ҳамагӣ 48 метри квадратӣ бо нархи 340 000 сомонӣ. ҳолати хонара состоянияша бародар хатон баҳо бутен. Кани бигем меарза ё не? Ҳатман фикри ақидатон дар комментария банависонед. Акини юкнем бардоро. Мағоза, масҷид, бозор, аптека ё хулас мушкил намешавад. Масъалаи оби свет доимӣ чихе ки хитон дидесен. Рақамҳои ака 920 31 1783 WhatsApp ака ва ҳамдастӣ метавонед ки занг бизанед. 2 ҳуҷра агара мефурӯшонш мега акаон бо нархи 340 000. Ака бардоро як рафта аз наздик бинен. Масъалаи документош бошад, техпаспорташ ҳастай. Ба 3 миллион мегзарем дӯстон. боз яктага квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтарш дар ноҳияи Зарафшон. Хуб, иборат аз 1 ҳуҷра 35 метри квадратӣ бо нархи 260 000 сомонӣ. Бардоро ҳозир мегум барои чи қарзонай, хулас и цоколняй 260 мега цоколни этаж. Маро рақамода занг бизанед хитон. Боз рафта аз наздик як бабинед. маъқултон шава ҳатман муомила кунед, қатиш бо насиб боша арзонтон мекунад. Рақаму 989 08 0384 WhatsApp ака ва ҳамдастӣ марҳамат кунед бардоро. Як ҳуҷра дора, ҳаммом, ҳоҷатхона ёш отдельный. Ремонтш хубай, бад нест. ҳолати состояниш ништяк. Поликлиникаи 14 алиш намешавад мега, беҳуда занг назанед. Ба эълони 4 мегзарем дӯстон. хуб, бояз яктага квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, чихел ки дар аввали навор шумо да гуфтам, дар чорраҳаи Файзобод дӯстон. Иборат аз 2 ҳуҷра дар 8 ошиёна. Бардоро дом ахтон диден. ҳолати дом состояниш аллакай ба худи шумо маълум. дар 8 ошиёнаи худи ҳамин хона иборат аз 2 ҳуҷра 50 метри квадратӣ 304 000 сомонӣ нархи духона. Агар 50 метри квадратӣ 304 000 сомон гуфтеса акамон. рақамош 00588 60 43 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ ака марҳамат занг бизанед. хона таппа тайёрай. ягон мушкилӣ намекашӣ, медрои фақат зиндагӣ мекунӣ. абоиш нокашида мега акамон. доми 11 хона дар 8 ошиёна. худи ҳамин доми 11 ошиёна агар бардоро дар 8 ошиёна. ба 5 эълон мегзарем.
боз яктага квартира фурӯшӣ дар ваҳдат. ям дар ваҳдат бардоро иборат аз 2 ҳуҷра дар сеюм ошёна, ҳамагӣ 45 метри квадратӣ дӯстон. 320 000 сомонӣ акаун нархи ҳамин квартира гуфтисан, яъне ки ҳамин қадар савдо мешавад. боз агар харидори ҳаққӣ бошад, ягончи муомила мекунем. хуб, рақамон 187 68 боз 68 59. ватсап яка ва ҳам дастӣ. хона ҳама чиза дора. холодильник дӯстон, кухни гарнитур, телевизори пластикӣ, хулас ҳама шарти шароити қатӣ муҳайё кардагай. мефурӯшамш мега ҳама одаме ки конкретни мехара. бардоро аз шумо хоҳиш, яъне ки агар нахарен, харидор набошен, илтимос ғамшон натена. фақат ҳаққи харидорро занг бизана камон, бози аз наздик рафта ба чашми сар бинен, маъқул тоша бигирен. охи ба 6 миллион мегзарем дӯстон. боз як тӯйгар беҳтарин квартира дар шаҳри бохтар, яъне ки дар Қарғонтепа бардоро. и хона неста, и люксай бардоро. вообще хона люкс кардагай. не ки иборат аз як ҳуҷра дар 4 ошёнай 42 метри квадратӣ. ҳамомаш ҷудо, ҳоҷатхонаш ҷудо бардоро, кухниш ҷудо. чизи чораш хуб мақсади гапки ҷудо. бо нархи 450 000 сомонӣ савдо мекунем мега камон. рақамо бошад 002 боз 02 боз 02 боз 02 сетта 02 охирш бардоро. 002 сетта 02. мақсад конкрет не хона. агар харидор боша, як аз наздик рафта бабинен бо чашми сар. гизалагии бадохи дар сентри шаҳри бохтар бардоро хона. ба элони ҳафтум мегзарем шербачаҳо. элони ҳафтумон чие? квартира фурӯшӣ дар Душанбе, дар гардиши фабрика. иборат аз 2 ҳуҷра дар 7 ошёна. квадратш ҳам бад нест. фикр мекунем ки нархш ҳам хуб. 350 000 сомонӣ бардоро. 2 ҳуҷрага дар 7 ошёна 52 метри квадратӣ. 350 000 сомонӣ. 907 26 0010 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар гардиши фабрика. ремонти хонаро бигем бардоро замонави кадаги тайёр, фақат метрои зиндагӣ мекунӣ. дом ҳамин дома чихе ки хитун дидесем бардоро. телевизор, чизои майдачӯйда ки дар ҳаёт зарур ҳаст, ҳамаш ҳаст бардоро. мақсад термекс исуса ё мушкил намешавад. ба элони 8 мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтарш дар ҳамин 9 километре бардоро. натарсен, и цокл этаж нестай. хуб, дар 9 километри шаҳри Душанбе иборат аз як ҳуҷра дар 3 ошёнаи ниҳол хидихона бо нархи 350 000 сомонӣ. бовар ки нами имсол як боро нархи хона беҳад қимат шид. хуб, рақамон 188 13 99 04 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ ака марҳамат кунед занг бизанед. ака дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин 9 километр ҳамин тарафҳоро дар назар дора бардоро. хиди доми 4 ошёна ага ҳаст. хиди хона дар 3 ошёна. мақсад аптека, магазин, бозор, дорухона ё мушкилӣ намешавад. ба илони 9 мегзарем дӯстон. боз як тайгар квартираи фурӯшӣ, яъне ки квартирае ки ремонтш ба ҳисоби коробка чихе ки хитон камед наметонем бардоро. дар повороти Ленинград нигоҳ кунед бардоро. ман мегум тон гӯш кунед. иборат аз 2 ҳуҷра дар 6 ошёна 55 метри квадратӣ бо нархи 340 000 сомонӣ. рақамон 757 77 99 11 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. марҳамат кунен бардоре ки мехарен. мақсад дар повороти Ленинград сари роҳ дай дом лифт дора, яъне ки одамо ремонт кардестан. мегирӣ ай худат мақсад бо ремонт мекунӣ, баъд зиндагӣ мекунӣ. ҳамин қа ки мақсад ҷош хубтаракай дар повороти Ленинград ба сари раҳай. желантино бибинен урхӣ. маъқултон шо рафта ҳатман бахаранеш. ба 10 миллион мегзарем дӯстон. элони 10 чие? вале шумо ба ҳазур бошем бардоро замин ҳам ҳастай. аз шаҳри Кӯлоб бардораи Кӯлобие ки мақсад камен нависон немуда. замин ҳам ҳаст. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе,
дар Синода, яъне ки дар Зарнисор иборат ин квартира иборат аз 2 ҳуҷра дар 12-ум ошиёна қадами квартира қарор дорад. Ҳамагӣ 41 метри квадратӣ ва бо нархи 335 000 сомон иборат дорад. рақамҳо 30 04 05 62 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка. дар Зарнисорай таксиҳои Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар мақсад ҳамеҳо мерава ам тарафо. Акин ёкинен и доми мастерокай аллакай худи шумо фаҳмидед доми мастерок чие. маъқултон шава баъд бигиренаш. ба илони 11 мегзарем дӯстон. бардорои клубе ки мақсад шумо замин гуфтен комментарият нависонен, марҳамат. дар шаҳри Кӯлоб замин фурӯшӣ дами болои автодромай деҳаи Сарчашма мега дӯстон. сирвшам меган 1,5 сотиқи замин дорад бо обу свети доимӣ. чӣ хел ки хитон дидесем бардоро нарх бошад бо маслиҳат хати нарх шад муайян мекунем. мега метавонед ки дами рақамҳо занг бизанед 31 55 02 76 ва 717 22 59 11 ватсап яка ва ҳам дастӣ. масъалаи об свет ё ҳасте пастена. хулас хона наздикай ба бозори Кӯлоба. автодрому қадуре ам несте бардор хитон хай медонен. заминхар бошен агар нархаш бо маслиҳат гуфте сакавон. як рафта аз наздик боз бибинем ба чашми сар. ҳаққи ҳамсоя аллакай хишон зиндаги кесан. ба семейн-блок 4 тарафша уже маҳкам кардагай. одам боша бигирава бо ягон сохтумони дига кина. дӯстон мегзарем ба эълони 12-мон. сараввал ман шумо да гуфта мемонам бардоро касе ки хона дора ё ки мошин замин барои реклама кардан барои ба ки мақсад савдош кунам ҳама вақт метавонед ки дар канали автотем муроҷиат ки бардоро мисли ҳамисоно мегирам рекламаш мекунам хона мошин замин шуморани. анаи квартира бардоро дар ноҳияи Рудакӣ дар гардиши Ленинград иборат аз 2 ҳуҷра 48,7 метри квадратӣ. доми 11 ошёнага хиди хона бошад дар 7 ошёна қарор дорад бо нархи 275 000 сомонӣ. бо навораш чотка карда пешкаштон кесем бардоро бо савдо мешавад. метавонед ки дар ҳамаи рақамҳои 870 34 46 46 ё ки 970 34 46 46 занг бизанед хитон. гаризаҳо рай калона нигоҳ мекунанд. комнатаи дуюм. ҷош ништияга бардоро маъқултон бошад занг бизанед. аки бародаро меҳнат кем баҳри шумо метавонед ки лайкҳоро бизанед. ҳатман дар канали ман обуна шавед бардоро. барои реклама кардан метавонед муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мекунам то ҳамин дам бо мо яъне навор маро тамошо кардан аз шумо миннатдор. то наврҳои оянда худоён ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.